имрӯз барои шумо дубора пайдо кардани расмҳои удалитшударо аз WhatsApp, Telegram, Instagram ва телефонатонро ҳам ёд медиҳам. салом дӯстон ва тамошобинони азиз. умедворам сиҳат ва саломат ҳастед. дӯстони азиз, боварӣ дорам шумо ҳам расмеро аз Instagram, WhatsApp ё аз телефонатон удалит кардаеду боз онро кофтаед. имрӯз мехоҳам барои шумо як роҳи осони суратҳои удалит кардаатонро фаҳмонам, то дубора пайдо кунед. боварӣ дорам то ҳол намедонистед. пас бо диққат то охири омӯзиш тамошо кунед. барои ин кор мо ба памяти телефон ворид мешавем ва ба папкаи Pictures медароем. баъд дар ин ҷо аз боло се хати аз тарафи ростро пахш мекунем ва паказат файлро интихоб мекунем. дидед дӯстони азиз, як папкае барои мо пайдо шуд. чӣ хеле мебинед, дар ин папка барои ман қариб 4000 расмро пайдо кард. шумо ҳам ҳамин корро кунед ва бинед ки ин папка барои шумо чӣ қадар расмро захира кардааст. тамошобинони азиз, расмҳое ки дар ин папка ҷойгир аст, сифати паст дорад ва ҷойи камро дар дохили телефонатон мегирад. чӣ хеле мебинед, 4000 расмро барои мо пайдо кард. ҳамагӣ 100 мегабайт ҷойро дар телефонамон банд кардааст. дар телефони шумо чӣ қадар аст? азбаски расмҳое ки дар он папка ҳастанд сифати на он қадар баланд доранд. барои ҳамин дар телефони шумо ҷойи камро мегиранд. шумо ба он аҳамият намедиҳед. дӯстони азиз, ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. боварӣ дорам каме ҳам бошад барои шумо даркорӣ буд. то омӯзишҳои оянда саломату сарбаланд бошед.